ай магазини мо як телефон мехарӣ ва соҳиби эҳтимолияти соҳиби дуюм телефон шудан аст. Телефони Tecno Spark Go 2024 памяти 64 ва 128 мешава. Ду телефонҳо дар падарка мондагем. барои соҳиби падарка шудан чӣ кор мекунӣ? Ай магазини мо мебиёй, якта телефон мехарӣ, фарқ надорад телефони 6,5 мехарӣ ё телефони 120,000 мехарӣ. Телефонҳои 6,5 рубл сар мешаванд. Redmi A3 7,5 аст, Tecno Go 2024, Tecno Spark 20S, 20, 20 Pro ҳама хел 6,5 рубл сар шуда 7,5, 8,5 то моделҳои Samsung iPhone-ҳо мераванд. Моделҳои Samsung боша ай 10,5 рубл сар мешаванд. Samsung A05, A15, A25, A35, 34, 54, 55 ва бо 55 карачи. Телефонҳо ҳам хеле гуфтем 6,5 рубл сар мешаванд. Оҳиста баланд шудан мегирад. Дар кадом суме ки шумо телефон дар корай, муроҷиат кунед дар ҳамун суми гуфтагии хитон, ҳамун телефони дилхоҳтона иншоалло ки ба даст меорен. Телефонҳои просто меои магазин ва телефон мехарӣ ва меои аҷа тайга падарка мегирӣ. Як падаркаҳо тамом шудагианд, падаркаҳоро мегирем, заправка мекунем, дар дарини падаркаҳо чӣ хеле гуфтем. Ай наушникҳои беспроводнои сар мешаванд, ай наушникҳои 1,5 сар мешаванд. Повербанкҳои 10,000 мача, 20,000 мача, наушникҳои беспроводнои барафон, наушникҳои калон, ҳамаи мо дар дарини ин падарка дарини шарик ҳастанд. Соатҳои смартсоат, соатҳои смартси, соатҳои электрони яъне дар падарка мондагем ва як 6-7 адад массажёр ҳастай ва мошинкаву соатҳо ҳастанд. Инчунин касе ки гуфт шали гуфтем телефони Tecno Go 2024 ду адад мондагем. Аки зудурмон тоқа ба ҳами телефони буҷа нерастаги озирашта мо намегем ки мақсад калити мошин, калити магазин. Просто ҳам телефони 7,5, 8,5 мондагем. Телефон мехарӣ, эҳтимолияти соҳиби дуюм телефон мешавӣ. Рақамҳо дар болои экран барои закази телефон, ҳамаи моделҳои телефон дар магазини Realphone.